То тавони дӯстонро гум макун, дӯстони меҳрубонро гум макун. Дар ҷаҳон бедӯст будан мушкил аст, мушкил осон кун, касонро гум макун. аввало ассалому алайкум ҳамватанони азиз. дӯстои азиз, канали Планета Таҷикистана медонедо бисёриҳо бародаро, канали Планета Таҷикистан ба як хоҳара рости паспортшон гум шуд. 1 сол пеш ман пурсидагӣ будам ки ҳамин навора мон, баъд ҳамин ҳозир чиз омадагӣ, як жалоб омадагӣ, як ҳафти небар наметавонад даромадан каналаш ба не сабшеса мондан метавад, не даромадан метавад. Канали нав кушодагӣ бародари азиз, каналаш ми таҷики, канали Олег. Обязательно даромада подписаться кунед дӯстои азиз. вақте ман 400-500 та подписчик доштам, рости бепул ҳамин канали мана ҳава реклама кардагӣ. тоҷикои худмона пурсидагӣ будам, 5000-6000 пурсидагӣ будан. вая причём ман напурсидем бародаро, худаш даромада ман як навори русӣ ба забони русӣ кардагӣ будам барои варзишгари узбек. вай худаш даромада комментарий ба навист, канала ман ба подписаться кард. ҳамин кади мо ошногӣ пайдо кардем, рости бепул фақат маро сабшеста мемонд, реклама мекард. авториш мисол ҳамватанои худмон, тоҷикои худмон. хеле тоҷикои ҳурмат мекунанд, ватани азизамоно мақсад ҳурмат мекунанд. рости ман ягон ҳамин чанд шуд медонамаша, мисол тамоми идоя, мисол иди парчам, иди рамазон, иди қурбон, тамоми идоя медонад, мардуми тоҷика ҳурмат мекунанд аз души. ман рости вай хуб медонам. бародари азиз, илтимос даромада подписаться кунед, каналаша дастгирӣ кунем. канали дуюмаш ми таҷики навистагӣ мақсад дар описание, дар комментария мешавад. боқӣ дар амони Аллоҳ бошед, сухана дароз намекунем бародари азиз. салому алайкум.